салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ва ирӯз духтарома шумо дар як канали влогови ай Германияро тавсия метунед. Чихел дар болои экран мебинед канали Навай TG Vlog Olmon. Дар бораи зиндагӣ дар Олмон шуморо нақл мекунад. Беҳад видеоҳои интересни дора. Будроен дастгирӣ кунен ҳами канала. Она обязательно подписаться к ней, это мо салом рои к ней, агар дар комментариёш беҳад миннатдор мешудем. Дар видеош духтарако дар бораи пухту паз, ҳар намуди хӯришо чӣ хел тайёр карданашаш мода нишон медиҳа. Инчунин дар бораи ами зиндагӣ дар Олмон, нархи наво, ами ҳама чӣ вобаста ба Германия. Бо чӣ саволе ки дорем менависиша, ҳатман шумода ҷавоб медиҳа. Беҳад духтараки нағзай, подписаться кунем, пушаймон намешавем. мо дар Германия пахта шумондем. Хел нашиде. Хей, чӣ мегӯям, купа кардагӣ ё нашукуфта. Бибин чӣ хел хушрӯшидагӣ. Хина ки ҳасте ба фикрам намешукуфа. имрӯза видеои мо сар мешава ҳами омода кардани торт. аз ҳамаи шумо узр мепурсам, чунки шуморо мунтазир кардам. дӯстони азиз, бо ма бошед то охири навор. якҷоя дидан мекунем ки ман чӣ хел торт омода мекунам.
тамошобинои азиз, ай Москва, мо омадем Беларусия. Дар Москва мо фақат як ҳафта будем ва инак мо дар Беларусияем. Нигоҳ кунед, иҷодам ҳаво беҳад хушрӯ. мо омадем аэропорти Домодедово, шиштем рост Минск дафр омадем. аҷиб ки дар Минск ҳолиам коронавирус ай, дар аэропорт вообще ягон кас нест. вақте ки фуромадӣ просто чемоданта амо лента мегирӣ мерай, дигар ягон хеле процедура надора. ҳамаи процедураро дар Москва мекунӣ пешакӣ. салом дӯстони азиз, ай чӣ боду ҳаво иҷа салқинай. тамошобинон мо дар Беларусияем, боду ҳаво салқинай. як бора мо рафтан ки биёи меҳмонӣ. мо гуфтем ки мактабай не биёй раҳбали чизоно омадантуна метием. гуфтем ки хай майли раҳбалимона тие бо барои дикас миёем. анаози гаштаистем дар ҳами кӯчаҳо. супермаркет ёфта будем, торговый центр ҳозир ман кофтистам. барои пул снимачкунӣ духтаро барои снимачкунӣ 15% мегирифта картаи алиф. масалан ман $800 рои кардагиан, ман $620 мегирем. $680, $120 фақат комиссия. ман гуфтам ки ягон банкомати дига ҳаста ки камтар мегира. барои мен иса омадам. ҳаво иҷа салқин, осмон бинем, осмони киногӣ. мошобино торговый центри Корона омадем. ман соли 2017 дар инҷа будам. фақат қатира амлалем Корона омадем. наздик буда квартирамон кӯчаи Советская да буд. ҳозир квартирамон кӯчаи Московская, Маяковский да. ба инҷа меомадем. тортам чиз ба маза мехардем. чӣ ҳаво хушрӯ иҷада. Подписчико, кола белорусский, бела кола. Бела пицца. Это бела кола с бела пицца с этим. мара айнамҷа ёд гирифтагим. ам пицца, значит, Комсомольская улица. кӯчаи Комсомольская мери дахириш магазинае. мо хайҷа ранги худмон гаштестем, куртои зор, румоломон, батаги гардан. мара меган ранги афғоно барди батаги фук да, короче. анам хели ҳаво камтар ва диабетидагӣ камтар гармтара кайда. не ки одамо иҷора бине куртка мепӯшанд, носки. вале мо носки даже нахаридагим, барое ки мо иҷа бисёр истодан нақша надорем. барои ми носки паски нахаридем. ҳозир тарафи магазин рафтестем. мо чӣ мехарем? мерем мехрем, тамом мешам, мегем озмо ирӯз мерем, мегем да бо як кас дига мемонӣ фарёд мегӯям бо бига хона мебомагарем ягон чӣ харӣ. амохе намехарем. як бора бисёр як рӯза 4 бор магазин мерем. подписчико, нигоҳ кунем, ма шуморо гуфтам бурам хонаро нишон медиҳам то на. ина ҳами ду хонага мо гирифтем. як хонага набуда. мо ина миҷадем тамом. ӯ хонаш мода дар кор нестай. ина кровати ман, кровати Дилафрӯз. баъд инаи маъқул штагваи мебинӣ чӣ хушрӯ. хай ҷада хай диван, и соат кор намекунам, видеозакна, телевизор. ами як комнаташа мо истифода бурдагем тамом. уҷаш вообще не хай хушрӯ да қатъи инаи за компания. нигоҳ кунед, и ҳами хонае ки мо истифода бурдем, дар ҳами хона истодем. далши нишон метавонем. далши ҷакузи ванна ҳами стиралкаш проблема будае да, хеле чӣ набудае, чӣ мегӯянд ша автомат набудае.
بعد тамошобино ина идиаш мо вообще истифода набурдем ин комнатара барои ки ма қа дилафруз ки тоқаем да уҷа будем идиашда ягон вақт дилафруз мебия ютуб мемонаи телевизор да меқапид у телевизор да не ина иҷада шифонер бо ина иҷада намиче номош кроватки мода вообще и хона дар кор набуд ягон вақт на дилафруз айҷа хаем види берун тамом дига ҳичи и хонара мо гуфтем як хонаҳа мегирем просто як хонаҳа ҳамин нарх буд ду хонаҳарам ана подписчико иҷа кухниша мо вообще ки ду кас будем қа чизам нахӯрдем ягон 4 рӯз 5 рӯз дамҷа будем кухниш инаҳа инам хеле и хона тамошобино 100 сumi ҳамиёя ба фикрам 100 сumi ҳами шаҳри ҳамиё рублеу баъд иҷада балкон шаем чанд рӯз саҷоқҳо истифода бурдем ҳамаша стиркада андохтем ва утюг тамом ҷои видеои книги дилафруз баъд холодильник хоб холия барои ки мо қатъи дар дилафруз дар берун полни мехӯрдем дар хона ҳичи намехӯрдем да як рӯз авқот пухтем як самазӣ харида будем морозилникам пуст барои ки мо дар хона ҳичи намехӯрдем мо фақат дар берун мехӯрдем меовардем уже нестем дига дар иҷа тамошобино ҳами ҷои